Stadion darajаш баланд ба беҳад зур. салом алейкум ва ҳаводорони муҳорибаи омехтаи ғайрикасбӣ. имрӯз мо бо ҳамкоронамон аз федератсияи таҷмаф бо устодон мураббиён дар якҷоягӣ бо дастаи мунтахаби тоҷикистон рӯзи истироҳати фаъол аст, яъне ки имрӯз варзишгарон футбол бозӣ доранд дар толори варзишии Ювентус. хеле ки шумо мебинед шурӯъ омода ҳастанд, аз ҷиҳати физикӣ ва психологӣ беҳад хуб барқарор шуда истодаанд. айни ҳол машқҳои таълимии варзишгарон даври аввалаш, даври якумаш ба анҷом расид ва аз санаи дуюм, аз рӯзи душанбе машқҳои таълимии давраи дуюм сар мешавад ва айни ҳол мо варзишгаронро барои баланд бардоштани рӯҳияи онҳо ба яке аз толорҳои беҳтарин ки ба наздикӣ кушода шуд дар Осиёи Миёна, ин толори варзишии футболии клуби Ювентус аст. بزنیم آسوی خوزه کسی گل چی در هوا یه دقیقه مسعود دوای گل از با هوا کی میزنی با خودت کلاس زمین کی بزن زمین салом алейкум омада. ман Бафоев Абдубашир, номер 1 дар весовой категория то 120. хеле хуб шуд ки моро ба ҳамин USG академия Ювентус да овардан, ҳаминҷа футбол бозӣ кардем. баъди чанд моҳ машқҳои сахт, нагрузкаҳои вазмин дар ҳаминҷа мо хеле сабук шудем гуфта мешавад. ҳазор раҳмат барои ташкилотчиҳо, барои тренерҳо, барои акаи Даврон ки ба мо ҳамаи шароитҳое ки дар кор аст дода иста. ва боз баъди иҷа иншоаллоҳ ба сауна мерем, ба наздикии массаж, бассейн, хеле программо барои мо кардагианд. қа тайёрии сахт барои иншоаллоҳ дар чемпионат Азия мо хушрӯ баромад кунем, номи ватана ба баланд бардорем. иншоаллоҳ ки ҳамаи мо дар Тоҷикистони худмон ба номусакӣ ҷанг мекунему, якум ҷора мегирем иншоаллоҳ. ҳамаи чизо барои спортсмен лозим аст ки мақсад як нагрузка қатъи фақат нараванд, ҳархела ҷунбанд ки мақсад мушаккорам ҳис кунанд. иншоаллоҳ ки мо ҳамаи ҳамин халқи тоҷика иншоаллоҳ падвадид намекунем. одамое ки дар мо боварӣ доранд, акаи Даврон, тренерҳо, мо на падвадид намекунем. иншоаллоҳ ки якум мегирем.